Ассалому алейкум, тамошабинони азиз. Хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. меҳмонои нав хуш омаден ба канали мо. Нури дида тоҷи сар ва ҳамаи шумо подписчикони азиз, куҷое ки ҳастен, сарбаланду хонаобод бошен. имрӯза навори мо як навори аҷоибот мешавад. Наворе мешавад ки солҳо бигем ира ма интизор будам ки худованд кай мара ба ин рӯзҳо мерасона. Фақат чӣ рӯзе ки ман дар зиндагӣ медидам, ба оби дида пеши кӣ меомадам? Пеши худованди меҳрубон. Давида када тори ҷойнамоз медавидам, гирия мекардам, талаб мекардам. Ина ҳамаи он орзуҳое ки дар дилам буд, он орзуҳое ки дар дилам набуд, худованд ба ҳамааш ҷомаи амал пӯшонд. ва марам соҳиби хона шудам, ҳам дар Россия ва ҳам дар Тоҷикистон. Дигар сарсону саргардон нестам. Алҳамдулиллоҳ. Вазифаи падару модар будан ма дар пеши фарзандон тасдиқ кардам ки ман аз уҳдаашон мебурам. ва мо намедонем имрӯз ҳастем, пагоҳ ҳастем ё ки пагоҳи дигар нестем ё ҳастем. ира худованди меҳрубон худаш медонад ки як соат баъд ҳастам ма ё нестам. дар пеши имонам бигем ки дигар ай худам шикоятам надорам. дар пеши имонам бигем тозаем, ай худованди меҳрубони худам, то рӯзи қиёмат ма то он рӯзе ки як нафас дар ҳамин узи баданам ҳаст, мегӯм шабу рӯз дуо кунам, намоз бухонам, ин ҳам кам аст. ҳазорон бор шукр ки худованд мара ба ин рӯзҳо расонд, ба ёрдами худованд. лекин агар ки ман кор намекардам, ба ин рӯзҳо намерасидам. ҳама орзу доранд, ҳама он шахсоне ки дами ҷон доранд, ҳама асобина, ҳама он занҳое ки фарзанд доранд, надоранд, зиндагӣ доранд, зиндагии мустақилонаи худшона доранд, ё ки ҳамроҳи шавҳарашон зиндагии хуб доранд. ҳамаи ҳамин инсонията пирси орзуе дар дили худаш дорад. лекин барои орзутон амалӣ шудан, чӣ кор кардан дар кор, ҳаракат кардан дар кор. тақдиру насиб ин худованд дасайда дод, дама наметия, ин нодуруст аст. ира ман қабул надорам. ман фикр мекунам ки тақдири насиби моро худованд ҳамон вақте ки дар батни модаронамон пайдомон кардагиай, бача ё духтар будан ва кай аз дунё мегузаштагимона, ҳамина худованд тақдири насиби мо кардагиай. ҳамаи мода худованд як хел ақл додагиай, ҳамамонда ва гуфтагиай ки шумо ҳаракат кунен, кор кунен, аз ман баракат. агар ҳамин рӯз ман дар хонам ягон кор накунам, авқот накунам, ягон кор накунам, бугум и тақдири насибай ман ин рӯз авқот накардам. Не, албатта. просто ин ҳамаш зависид ай худи инсониятай. ва беҳисоб шукронаи аввалаш аллоҳи меҳрубон. баъдан ҳазор раҳмат ба компанияи Фаберлик, ба калон шавандаҳои компанияи Фаберлик ки ин гуна ширкатро буровардана барои мо занҳои хонашин. бигем як коре шуд, як дасти дарози хучона, бигем як даст дароз кардана мо ҳаракат карда кор кардем тариқи интернет ва соҳиби ана ҳамин қадар нону намаку, соҳиби ана ҳамин қадар чизу чора шудем. боз мегӯм аввалаш худованди меҳрубон, баъдан компанияи Фаберлик раҳмат, баъдан ба ҳама тамошобинонам. ман медонам ки ҳама он занҳое ки дар командаи ман кор мекунанд, ҳамаашон подписчикони ман буданд. ҳамаи шумода раҳмат, тамошобинони азиз, подписчикони азизи меҳрубон ки мара интихоб кардена, ҳамроҳи ман кор кардем. имрӯз ман дар канали ютуби худам видео мекунам ва ҳамаи шумо мара мебинен, мешнавен. лекин дар командаи ман қариб 90 та директор, 86 буд, ҳозир 90 та директоре ҳаст ки аз пули компанияи Фаберлик мошин гирифтагиянд, хона гирифтагиянд, бачаҳошона дохил кардагиянд, фарзандои беморшона лечени кардагиянд, мушкилиҳошона осон кардагиянд, қарзои калони худшона маҳкам кардагиянд. зиёда аз ана ҳамон қадар занҳоро шумо мутаассифона намебинед, намешнавед, барои ки худшон намехоҳанд ки воро дар ютуб ягон кас тамошо кунад. барои ҳамин қадр шумо фикр мекунед ки фақат сайда. Не, касонед ки то ҳол дар компанияи Фаберлик регистратсия шудагӣ нестен. номерои телефони ман ҳама вақт дар ҳамаи видеом ҳаст. фақат эҳтиромона хоҳиш мекунам занг назанен, успед намекунам.
ма кор мекунам тариқи телефон. Дар ватсапи ма бинависен, ҳамин номерода фақат ватсапи ма да бинависен, ма обязательно шумода ҷавоб дода, шумо дар командаи худам регистратсия карда ҳамроҳтон кор мекунам. Бисёришон мегӯянд ки мо нависем ту ҷавоб надоде. Шумо наистен то бегӯяд ки Саида ҷавоб надод ба ҳамин тамом. Як аломати саволро икунем. Ё ки ту дар саволи мо ҷавоб намедӣ, чӣ қақати мо кор мекунем? Мо группаи корӣ дорем. Зиёда аз 1 миллион, ман дар телефонам 42 та группа дорам. Ва алҳамдулиллаҳ ҳамаштам успех мекунам ва боз директорҳое дорам ки дар бари ман ҳамчу апа хоҳари радноиштагияну ростанд. Ман онҳо да ёрдам мекунам ва ё ман да ёрдам мекунам ва ҳама апа хоҳарода бо як чашм нигоҳ карда мо як хел кор мекунем. کار در شرکت کمپانی فابرلیک به نهایت آسان است. به نهایت کمپانی فابرلیک به یگام کس قرض نمیده که شما قرضدار شوید. یگام کس مجبور نمیکنه که شما زکات کنید. البته همین محصولاتی که شما در خانه‌تان استفاده میبرین شما از دیگر مغازین ها خریداری میکنید. همین را شما از обычный магазин тона ба интернет магазини фаберлик иваз карда шумо уже бизнеси худтона оғоз мекунед. Магар мо ҳар моҳ парашоку ҳамин субнои пасаву шоткаву либосаву патинка намехарем, албатта мехарем. ҳар моҳ ҳамин чизҳои лозимӣ ҳеҷ кас шумо маҷбур намекунад чанд қадар харид кардан дар кор. Ва мегӯянд ки балҳои компанияи фаберлик месӯза, айзванияд меғалти, ин гап нодуруст аст. Он шахсоне ин гапа мегӯянд ва ё маънои кори компанияи фаберлика намедонанд. Компанияи фаберлик яке аз пешрафтатарин компанияҳое ҳаст ки маҳсулоти дастрас дорад. Маҳсулоте дорад ки касоне ки мебиёянд ба кор онҳо харидорӣ карда метавонанд. Ва харидори компания беҳад бисёр аст. боз хубии компания дар чие ки ҳар як каталог зиёда аз бигем ҳазор продуксияҳои навинка фикр карда придумат карда мебурорад ки он чизҳои лозимӣ ҳаст. Масалан, ҳамин салфеткае ки як каталог пеш дар ҳамин компанияи фаберлик буромадаги, як намун салфеткае ки либоси сафеду сиёҳу бигем ҳар рангара мо метавонем ки дар стиральни машина андозем. Якта айҳавае меандозӣ, ягом либосу ягом дохи ҳамдигарша намегирад. Ман аллакай беҳамӣ хиёл мекунам ки дигар либос дохтан номумкин аст. ҳамаи он чизҳош дар кориянд. Ва компанияи фаберлик муҳлати 26 сол ҳаст ки дар рӯи бозор ҳаст. ҳама медонану истифода мебаранд. Ва ҳар як каталог, яъне каталог чӣ маъне дорад? Китобчаи компанияи фаберлик 21 рӯз давом мекунад. Аз саршавии каталог то охири каталог. чанд қай ки мо кор мекунем, чанд қай ки мо ҳаракат мекунем, чанд қай ки клиентҳои компанияи фаберлика мо зиёд мекунем, компанияи фаберлик денежни вознаграждения мегӯяд. Падарка пулӣ барои мо ҳамон қадар зиёд шудан мегирад. Масалан, ҳозир ман аз як киртафурӯш як кирта мехарам. ҳамон кирта мада маҳқул мешавад, як каси дигара тавсия метиҳам. ӯ одам меравад аямон киртафурӯш кирта мехарад. ҳеҷ фоида намераса ку. лекин дар иҷа фоида ҳаст. компанияи фаберлик шахсоне ки дар он кор мекунанд, ӯро ҳурмат мекунанд, ӯрам бигем ки ҳурматшона ба ҷо мебиёрад. дар компанияи фаберлик ойлик нест, процент нест, и хеле чизе вуҷуд надорад. бисёри занҳо, бисёри мардҳои мо аз рӯи ҳамин заношона намемонанд ки кор кунанд дар компанияи фаберлик. дар компанияи фаберлик ҳамин процент гуфтани гап вуҷуд надорад. скидка вақте ки шумо регистратсия мешед, шумо да автоматически скидка мешавад дар компанияи фаберлик ва шумо метавонед ки бо скидка харидорӣ карда бо нархи каталог фурӯшед, барое ки шумо номнавис шудагиед дар компанияи фаберлик. аз рӯи ҳамин даже ҳаст шахсоне ки просто анами хеле хариду фурӯш мекунанд, соҳиби хона даштагианд, лекин боз бисёрии занҳо фикр мекунанд ки мо дар ба дар мегардем. ман таварабарот карда наметавонам, фурӯхта наметавонам. он чизе ки ман харидорӣ мекунам, чизҳои дар кории худмат харидорӣ мекунам. ман фақат клиенти компанияро зиёд карда метавонам. маънои кори компанияи фаберлика ба як зани дигар фаҳмонда метавонам ки ӯрам розӣ шава ба ихтиёри худаш кор кунад. шумо ба ихтиёри худтон мебиёед, меомӯзем, бе ягом заказ, бе пул аст номнавис шудан, регистратсия кардан. ҳамаш кора омӯхтан аз тарафи мо бе пул аст. шумо медароед, кора мебинед
و شما علاقه باید که همین عقل خودتون کار فرمونین که چی معنی داره. معنای کاری که فهمیدین مرحمت کار کنین. وقتی که نفهمیدین شما هیچ محل کمپانی نمیگه و تو چی به برآمده رفته استی. به اختیار خودتون میتونین که برای خودتون بروین. شما را هیچ کم مجبور نمیکنه اپا و خواهرای عزیز. باز احترامانه خواهش میکنم. روزهای آخر به نهایت مردها بسیار مینویسند ما استرایکا بزار شدیم، ما بیکاریم، ما در جای کار بیاویم، ما میخوایم در فبرلی کار میکنیم. متاسفانه ما همراه مردا کار نمیکنم. مردای عزیز خواهش میکنم در من ننویسین. کار تنها برای زن هاست. من تنها با زنها کار میکنم. زنهای عزیز، شخصانی که در کمپانی فبرلی رجیستراسیون شدگی نه چند زکات کردگی نیستین، یگان بار زکات کردگی نیستین. از 5-6 ماه گذشتگی شما میتونین که دیونبورا با ما بنویسین و ما شما را به کار قبول کنین. شخصانی که زکات کردگین از روز اخیران زکاتتان شما حساب کنین. 1 سال گذشته باشه ما شما را دیونبورا به کار قبول کرده میتونیم. شخصانی که دائما در کدام کمانده که شما کار کردین فکر نکنین با سایده کار کردن این دیگر خلایی که ایجا دیگر خیل کمپانی نه. کمپانی فبرلی هم در تاجیکستان هم در روسیه یک خیل است. شما میتوانین که در کمانده های خودتان کارتون پیش برین. ایرا فراموش نکنین که درخت در یک جا میسبزه. شخصی که اینان فامیل خودش کار نمیکنه و به نام فامیل یگام کسی دیگر کار نمیکنه. برای شخصی کارگر آدم یک بار رجیستراسیون میشه تا آخره کار میکنه. شخصانی که تا حال رجیستراسیون شدگی نیستین و گفته های مرا گوش کردین علاقه کمپانی اودالیچ دگین میتونین به واتساپ ما مراجعت کنین. من شما را همچون طلبه صنفی کار میآموزم. نه تنها من، شما در اینجا بسیار اپا و خواهرای خودتون میابین. از روزی که من در کمپانی فبرلی کار میکنم به نهایت اپا و خواهرای ردنای بگم خطا نمیکنم. این کمانده من برای من ردنای. هر یک تاشون با مهر محبت خودشون در دل من هست. همشون دوست میدارم. برای همین اپا و خواهرای عزیز نوار امروزه مرا تماشا کنین، خانه مرا بینین، فکر عقیده های خودتون تنها در کامنتاری بنویسین. کدامیت که کار کردن میخواهید مرحمت در واتساپ هم بنویسین. کدامیتان تبریکات کردن میخواهید در کامنتاری هم بنویسین. پیشکی به همه شما رحمت برای تبریکاتون. خداوند از خانه من در زیباتر و بهترینش برای شما نصیب گردانه. تا آخری نوار تماشا کنین. کدامی که подписаться کردگی نیست در کانال ما подписаться کنن، لایک کنین. نواری مرا به دیگران پخش کنین، به دیگر زنها پخش پدیلیت کنین. من همه شما را دوست می‌دارم، حرمت میکنم. هر کجایی که هستین خداوند از چشم نظر شما را دور مگردانه. در پناه الله مهربان باشین. برای شما تماشای خوب را تمنا دارم. بسم الله الرحمن الرحیم. تماشابینان عزیز، ابزار خانه های نو در صدبرگ به حساب شکرانه الله مهربان، به حساب شکرانه کمپانی فبرلی مهنت های خودم و هزار رحمتی الله به همه دخترک های کماندم. این کلیدور شد تماشابینان، کلیدور خلاصه دومی نو، ریمونتی نو، ولی هیچ که در یک روزم زندگی کردگی نیست. این шкафчикаш بگیم، прихожей بگیم. خب درش خانه сразу میگم бад вогимай калон نیست، майдаها که بدم نیست. чёткий, уютный, хушру, самый главный в ремонте на доме нав и самый главный. اینایی بگیم که залаш. تلویزوری صاحب خانه تلویزوری майда чабуд. من تلویزور خلاصه گفتم تلویزورتون برین. تلویزوری حالی مایده گرفتم، در من اهمیت ندادم. مایده گرفتم در آینده ایس پلی من میگذره ایجاده با کلانش میگیریم انشالله. در момент ایجا هیچ که زندگی نمیکنه، پروسته جای تلویزور خالی نمونه گفته گرفتم. این شکافش تماشا بینا. این ما خانه را یک گنرال یونبورگ کردم در اوجا استالده و یای لباسای خدمه و کودک را گرفتم. پگه سفر داریم. سمکه تیار. ای بگیم توالت و نشای. استرالی ماشینی صاحبی خانه را من نگرفتم. 3 سال استفاده بردگی بده. گفتم برشه. وقتی که استرالی ماشینش برد 5000 مینوس کرد ایپلی خانه. این ایره ما 4500 سومانده استرالی ماشین نو خریدم. دینا بگه آوردن چسباندن. خیلی خلاصه اینایی
اینم خیلی اگه صاحب خانه آورده استرالی مونده که زندگی میکنه که مفتم نه استرالی میتونم که نبده اپا من نمیگیرم استرالی شماره اینایی کوخنیش تماشا بینا دیدنا شکافون نه وان کوخنی همه نه پناوی دادرنش даже این خیلی چیزای استفاده بردگی که مقصد باید کدگیان زیادی کراسکا پراسکا یورا بردگی نیستن ولی یورا خیلی همه را میپرتویم نه پیلتا даже یک برام آقود کدگی نیست دخوفکش کلیونکو هوش کندگی نیست کلیونکای холодильника ما کندم تماشا بینون نان گرفته بودم برای کودکورا і یک تا кола мондагим тамом морозильник килёнкаш кандаги нест хулоса беҳад уютни хушрӯ ҳамин хеле вая нағз медидам увальника краники кинам хеле мешуви хушрӯ то мехра замонавӣ и беҳад уголоки хушрӯи удобни фасонак ден чӣ хушрӯ машоаллоҳ хона 4 этажай тамошо бино 4 этаж дар рӯпарӯи военкомати Шомансур дар пеши хона суд ҳастай нотариус ҳастай ё қудду ҳазорум ҳамаш дар ҳамин пеши хонаҳанд инаишам беҳад хушрӯи напанави фасон бигем таги ида метони ягон чи бумони хулоса и спальни ҷои хоби ман бигем дар момент хеле кӯдако ҳаминҷа хован ҳамаш ремонти замонавӣ кстати кондитсионер надошт кондитсионера ман худам гирифтам шав овардан часпондан 2 соат часпондан шаб ваиш дар берунай кондитсионера 5000 сомон гирифтам якта кондитсионер якта телевизор якта стиральни машина 10500 сомон шуд кати установка постановкаш пардаҳои нав вақти кондитсионер часпонданда инро ҳама шаҳиҷа гирифта будан устоҳо ки даже матраса ҳама чира гирифта будан ки ҷазир нашава палас маласа иҷароиз ма хоку чангу бигем ҳамаро шукм тоза кардам полмол паласоро такидам барои чангпанг шид паласои напанаван бигем и ва ёра гуфтам хай худом пешол кунен тамом баъд треза дора иҷа ба уҷара бигем ки ба у зала треза дора на хали метони ки поёну болош кунӣ поёну болош кунӣ на хали мақсад дар ҷахат хоҳӣ дар уҷа кӯдако таъкид мекунида ина хай чӣ халай тамошо бинам алҳамдулиллаҳ хай ҳамин қаштам хонаҳое ки бугӯӣ ки 100 метри квадратӣ я 100 чанд метри квадратӣ дар сеюму чоруму панҷуму шашум намеёвӣ фақат 10 11 15 18 инам хеле этажай ман хеле этажо метарсам ҳамин 4 этажам ма баланд гуфтестам вид айвай трезара нишон чимтуна хай вид ай треза кондитсионер кор кадестай гирён мешавам хеле хушрӯ мешава хай стройка рафтеста иҷа заминакиҳои ҳама ё мехеза дар оянда домона рости гап намедонам чанд этажай доминавай намедонам чанд этажай рости гап даже оли адреси хонара намедонам харидан ма як 4 рӯз шид документора ҳамаша ба номам кардам документҳо тайёранди нарафтам охирон бигем баъди мбфя ки ҷоя уҷа рафтам ҳамара туғри кардам ҳама 100%. Инам хай тамошо бино чӣ халай шумо дар баъд якта сушилкаям гирифтам сушилкаи 2 этажа гирифтам дар миҷа мондамаш хай намедонам ҳоли ҳайронам квартиран шиноном шумо чӣ мегӯен квартиран шиноном нашиноном оли ҳайронам ина хеле паласои рахрахакош кабуд дар хонаи тюменам ҳастайку хеле хулоса шиноном нашиноном ягон хонара безеб мекунан намекунан ака намедонам хай ина беҳисоб шукронаи худо ки дар тоҷикистони худмонам хонадор шудем ки медона оянда бачаҳом дар ҳамиҷа студент мешаванд меистанд зур мешава ина даҳани дараш гем либосои худман кӯдакоро тайёр кардам кстати 2 дом усту хонаи апамай
хонаи апамай гудако зида ҳамуҷанози мерам апама мегирам қати гудако ягом ҷо тамошо мерем ягом лави овда мешинем ҳастанку да чӯҳом ҷо мерем баъдашон кадагим беҳад люстраш хушром омада маҳқул шид люстраш хай нами абзор хонаҳои нави мо тамошобино раҳмат барои дастгириҳотон ҳатман дар канали мо подписатсия кунед лайкоти худтона бумонед дариғ надоре иншоаллоҳ бо навигариҳо мотиватсия ай пешаи худованд илоҳӣ нам ҳамаи бехонаҳоро соҳиби хона бикуна ҳама он занҳое ки орзу ниятҳои худшона доранд ба орзу ниятҳои дилшон бирасанд ҳамаи шумо духтаракҳои азизу меҳрубон ки ҳамроҳи ман кор мекунед шуморо худованд аз ин дам хонаҳои беҳтару зеботарина насиб бигардонатона ба меҳнатакҳои ҳалоли худтон ина тамошобино дар ҳамиҷа хайр бо шумо худоҳофизӣ мекунам раҳмат ки бо мо ҳастед раҳмат ки видеоҳои моро тамошо мекунед дастгирӣ мекунед худованд нигаҳбонатон